ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз ҳасар баланд хонобод тинҷасен. Тасмим гирифтем ду сарғанаҷини биғз баҳри шумо навор мекунем. баҳри ҳамин наворҳо яктаи лайк бизанед, подписатсия кунед, то ки наворҳои хубу ҷолиби зиёдтар шаванд. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Бародарони азиз, ҳарди моло биғзанд. Иншоалло ки нами якумгиш номери якаш биғзиш 6 моҳа болоай. Мол дар аҳлиш хурданаш кафола дода мешавад. моло қарор доранд дар шаҳри Бохта, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. дар рақамои ватсаби мо ҳаст. метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. метавонед ки биёед дар хона аз пешӣ бубинед молоро. камтар маълумоти дар бораи моло бародарони азиз мегзарем ба масъалаи нархи навои моло. як бор хушрӯ тамошо кунед. моли рақами 1 моҳ 6 моҳа боло биғза бародарони азиз. беҳад молаки аҳлай масъалаи хурданаш ба дили пурай 100% гарантӣ дорад бародарони азиз. беҳад моли хирой хасхир молай. хушрӯ тамошо кунед. масъалаи аҳлишона нишон метем. рақами дии мо анами моле бародарони азиз. димбораи дар навор мондаистем. ӯ рӯз як моли дигар қатӣ мемондем. амраш савдо шуд бародарони азиз. тамошо кунед. беҳад моли ёшай синаи хуб дорад. масъалаи аҳлиш беҳад аҳлай хурданаш 200%. масъалаи аҳлишона хушрӯ нишон метем. тамошо ҳоли дандони дусолагӣ партифтагӣ нест гусалаи худаш. рақами 1 моҳ бародарони азиз дута дандон партифтагиай, дута дандони калон баровардай хасхир молай. беҳад моли аҳлай. як бор хушрӯ тамошо кунед. иншоалло ки мол беҳтарин молай. сар гардани хубам дорад. чуҷун як бор ай тарафшан ора бубинед. моли бақуввата ист. бақувватараи назар ба иш. ҳарчанд моло беҳад молакои фасона. хушрӯ тамошо кунед. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, просмотр бисёр шудааст. лайкҳо каманд. яктаи лайка дареғ надорад. иншоалло ки лайки шумо ягон рола бозӣ намекунад, ягон нархам надорад. фақат дастгирии шумо пешравии кори мо. бародарони азиз, мо аз шумо хоҳиш мекунем ки яктаи лайка баҳри ҳамин наворҳои мо бизанед. иншоалло ки наворҳои моро баҳри шумоанд. ҳар яки шумо метавонед ки занг бизанед, харидорӣ. касоне ки харидор нестанд, завқ ба мол доранд, метавонанд ки фикр ақидашон дар зери комментария бинависанд. касоне ягон мол заказ карданӣ бошанд, ғанаҷнои нозоидаи фасонака мешавад, сортои хуб заказ кунанд. иншоалло дастрас мекунем. занг бизанед, бигӯед, дар комментария фикр ақидотона бинависед, суханои хуб бинависед бародарони азиз. иншоалло ки молоҳоро муомилаи хуб доранд. дастсафка ба тамоми шаҳрноҳиёи вилояти Хатлон. ройгон аз ҳисоби канали Бохтар Сити. фақат лайка бизанед бародарони азиз. касоне ки бо хоҳишманданд, желани мол доранд, яктаи бародарои ёру дӯстода падилитсия кунед. иншоалло ки наворҳои хуб мешаванд, муомилаи хуб мешавад. занг бизанед, харидорӣ кунед. як бор масъалаи аҳлишона нишон метем. иншоалло мегзарем ба масъалаи нархи навор. бародарони ина масъалаи аҳли номери 1. беҳад чӯчакҳои хуб дорад. хушрӯ аҳамияти бародарони азиз, ягон камрӣ надорад масъалаи аҳлиш. худоя агар бизоярам ҳамин хел аҳлак бошад. чочупари хубам дорад. камтар пашмини камтай синаш бародарони беҳад молак. масъалаи аҳлиш аҳлай. ина қафорам ки биқапи ҷадмарад. қафорам ягон камрӣ надорад. ина қафош қапидаистам. бародарони азиз, синоша қафорам биқапе. рақами номери дигар нишон метем. ина қафош. қафо бародарони халтасинаи хуб дорад. чочупари хурад. ина беҳад чочҳои хуби дорад. тамошо кунед. чочош ай қафорам видно хушванд. ин айбар мегзарем бародарони азиз. тамошо кунед. ҳамаи масъалаи аҳли молоро бибинед. ҳарчанд масъалаи аҳлишу хубай, масъалаи хурданшу 200% бародарони азиз. фақат моло харидоршона ждат кайсан соҳибшона ки дар насиби ки карда боша парвардигор ҳамёра харидорӣ кунад, бара мол кунад, баракат биёва. ина тамошо кунед. иш номери 1 назар ба номери 2 камтар бузбаландтара бародарони азиз. фақат мо камтар харобтара. иншоалло ки масъалаи хурданаш хубай, касе тарбия хуб кунад, моли хуб мешавад. бародарони азиз, рақами номери 1 нархш меёнем 13000 сомонӣ. 13000 сомонӣ нархи дастраса иншоалло қимат нест. нархи рақами думон бародарони азиз 12500 сомон муомила дорад. моло дар яҷиягирам фурӯхта мешаванд, дар тоқагирам фурӯхта мешаванд бародарони азиз. касоне ки яҷия мехаранд, иншоалло бо муомилаш хубтар мешавад. занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охир ғарибо мусофироро дар ҳаққшон дуо менем ки парвардигор баракати дунё охирата насибу рӯзишон гардонад.
ризқи ҳалолу фаровонша зиёда гардона, омадани дидори падару модар, зану фарзандонашона насиб рӯзӣ бинанд. Парвардигор ҳар яки моро Парвардигор ҳидоят ба сӯи рост кунад. То наврҳои оянда, худоҳофиз.